саломи зандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри навбатии барномаи иттилоотии навид дар студия Рухшона Солиева. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иштирок дар кори 72-юми ассамблеяи генералии Созмони Милали Муттаҳид аз шаҳри Ашхобод ба шаҳри Нью-Йорк сафар карданд. Дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. дар шаҳри Ашхобод дар ҳошияи маросими ифтитоҳи панҷумин бозиҳои осиёӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон Нурсултон Назарбоев ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев мулоқот намуданд. Сарони давлатҳо аз вазъи ҳамкориҳои байнидавлатии дуҷониба ва бисёрҷониба натиҷагирӣ карда, барои ба сатҳу сифати беҳтар расонидани он омодагию ҳавасмандии худро таъкид доштанд. мулоқоти роҳбарони се давлат дар фазои дӯстона ва ҳамдигарфаҳмии комил доир гардид. тавре хабар дода будем, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафар дар шаҳри Ашхобод дар маросими ифтитоҳи панҷуми бозиҳои осиёӣ иштирок намуданд. дар ин чорабинии бузурги варзишӣ мувофиқи маълумоти пешакӣ наздик ба 6000 нафар варзишгар аз 62 давлати Осиё ва Уқёнус иштирок менамоянд. ба барномаи бозиҳо 21 намуди варзиш аз ҷумла баскетбол, куштини камарбандӣ, бильярд, боулинг, шоҳмот, теннис, самбо, шиноварӣ, аспсаворӣ ва дигар намудҳои варзиш шомил мебошанд. Тоҷикистонро дар бозиҳои панҷуми Осиё 173 нафар аз ҷумла 126 варзишгар дар 15 намуди варзиш ва ҳунарҳои размӣ намояндагӣ хоҳанд кард. To welcome our athletes from the sportun oyun дар шаҳри Ашхоботи Туркманистон дар ҳошияи маросими ифтитоҳи панҷумин бозиҳои осиёӣ роҳбари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадов мулоқоти дуҷониба намуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ибтидои мулоқот ба президенти Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадов барои даъвати иштирок дар маросими ифтитоҳи панҷумин бозиҳои осиёӣ изҳори сипосу миннатдорӣ намуда, тамоми мардуми туркманро ба ин рӯйдоди муҳими варзишӣ табрик гуфтанд. таъкид гардид ки ин гуна чорабинии муҳташами варзишӣ дар Осиёи марказӣ бори нахуст баргузор мегардад ва умед аст ки он ба рушди соҳаи варзиш ва оммавияти бештари он дар минтақа такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. муколамаҳои пайвастаи ду кишвар дар сатҳи олӣ дар рушди ҳамкориҳои дӯстонаи миёни Тоҷикистону Туркманистон муҳим арзёбӣ гардид. зикр шуд ки Тоҷикистону Туркманистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамкориҳои хубу дӯстона доранд ва кишварҳо омоданд то бо истифода аз фурсату имконоти мавҷуда барои ҳалли мушкилоти минтақавию ҷаҳонӣ муносибатҳоро дар ин самт боз ҳам тақвият бахшанд.
эмомалӣ раҳмон ва гурбонгулӣ бердимуҳаммадов аз рушди ҳамкориҳои иқтисодӣ ки дар ин самт кишварҳо имконоти зиёд доранд ёдовар шуда баргузории комиссияҳои байниҳукуматиро дар ин ҷода муҳим арзёбӣ намуданд. Таъкид шуд ки ҷиҳатҳои асосии рушди ҳамкориҳои иқтисодии миёни ду кишварро соҳаҳои энергетика, ҳамлу нақл, кишоварзӣ ва соҳаи туризм дар бар мегирад. ҷонибҳо иброз доштанд ки Тоҷикистону Туркманистон имрӯз имконот ва лоиҳаҳои зиёдеро барои рушди ҳамкориҳо дар соҳаи энергетика доранд. Дар ҳамин замина аз сохтмони хати лӯлаи гази Туркманистон, Узбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Чин ва лоиҳаи бунёди роҳи оҳани Туркманистон, Афғонистон, Тоҷикистон ёдоварӣ гардид. Дар мулоқоти дуҷонибаи эмомалӣ раҳмон ва гурбонгулӣ бердимуҳаммадов рушди ҳамкориҳои Тоҷикистону Туркманистон дар дигар бахшҳои муҳими хоҷагии халқ ҳам мавриди баррасӣ қарор гирифт. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ашхободи Туркманистон дар ҳошияи маросими ифтитоҳи панҷумин бозиҳои осиёӣ ҳамчунин бо президенти ҷумҳурии Исломии Покистон Мамнун Ҳусейн мулоқот намуданд. мо аз раванди тамосҳои сиёсии Тоҷикистон ва Покистон аз ҷумла дар сатҳи олӣ изҳори қаноатмандӣ менамоем, таъкид доштанд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва афзуданд ки сатҳи имрӯзаи эътимоду ҳамдастии ду давлат барои таҳкими бештари равобити ҳасана ва ҳамкориҳои гуногун ҷанбаи мо мусоидат хоҳад кард. Азмуниятҳои муштарак барои дар оянда афзун намудани нишондиҳандаҳои гардиши молу маҳсулот байни ду давлат ва тақвияти кори шӯрои муштараки соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Исломии Покистон, гурӯҳи муштарак оид ба энергетика ва инфраструктур таъкид карда шуд. ҳарду ҷониб барои рушду тавсеаи ҳамкориҳои байнидавлатӣ дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод, роҳу нақлиёт, энергетика, бунёди нерӯгоҳҳои барқи обии хурду миёна ва хатҳои интиқоли барқ, саноати коркарди маъданҳои кӯҳӣ, кишоварзӣ, амнияту мудофиа ва фарҳанг омодагию ҳавасмандии зиёд зоҳир намуданд. мавзӯи дигар вобаста ба он ки илму технология бо гузаштани ҳар рӯзу ҳар соат рушду инкишоф мекунанд, масъалаи такмилу тағйири воситаҳои таълимӣ ба миён меояд. ҳамин аст ки омӯзгорон дар ҷумҳурӣ пайваста аз курсҳои такмили ихтисос мегузаранд. ин масъала зимни як ҳамоиш дар донишкадаи ҷумҳуриявии такмили ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маъриф якҷо бо мутахассисон аз Россия мавриди муҳокима қарор дода шуд. тафсилот дар гузориши ҳамкоронамон. ҳамоиши мазкур дар робита ба ҳамкориҳои дуҷонибаи масъулони бахши маорифи Тоҷикистону Россия баргузор шуда, дар он роҳбарияти донишкадаи такмили ихтисос, намояндагони ин ниҳод аз Федератсияи Россия, омӯзгорону кормандони соҳаи маориф иштирок намуданд. гуфта шуд ки курсҳои бозомӯзии кормандони соҳаи маориф аз ҷониби мутахассисони рус, ки тӯли як ҳафта давом мекунад, иқдоми нек буда ба рушди соҳа ва такмил додани маҳорати касбии омӯзгорон такуни ҷиддӣ мебахшад. дар маҷмӯъ ин гурӯҳи корӣ тӯли як ҳафта дар донишкадаи мо ҳам омӯзгорону кормандони мо ва ҳам роҳбарону кормандони филиалҳои донишкада дар шаҳрҳои Кӯлоб, Хуҷанд, Қурғонтепа, Хоруғ ва шаҳри Душанбе курс такмили ихтисос мегузаронанд. мақсад аз ин ташрифи онҳо баргузор намудани курс дар курсҳои такмили ихтисос аз фанҳои менеҷмент ва идоракунӣ дар соҳаи маориф аст ва ташаккули раванди таҳсилоти то мактаби ва миёнаи умум мебошад. мавриди зикр аст ки давоми як ҳафта кормандону омӯзгорони донишкада аз курсҳои менеҷмент ва идоракунӣ дар соҳаи маориф ва ташкили раванди таҳсилоти фарогир дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ мегузаранд ва баъди хатм соҳиби диплом ва шаҳодатнома мегарданд. пас аз истироҳати начандон тӯлонӣ, театри давлатӣ, академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ дубора дари худро барои тамошобинон боз кард. дар рӯзи аввалини мавсими нави театри толори театр пур аз тамошобинон буд. мавсими 77-уми театри бо аввалин балети миллӣ «Зол ва Рудоба» шурӯъ гардид. мавзӯъро ҳамкоронамон идома медиҳанд. оғози мавсими нави театри барои аҳли ҳунари театри давлатӣ, опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ санаи хотирмон аст, зеро онҳо бо тамошобинон ва мухлисони намоишномаҳои худ дубора рӯбарӯ мешаванд. дар ин рӯйдоди фарҳангӣ вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Шамсиддин Орунбекзода иштирок ва суханронӣ намуда, аҳли эҷоди театрро бо мавсими нав табрик намуд. қабл аз намоиши балети «Зол ва Рудоба» ки 77-умин мавсими театриро дар театри давлатӣ, опера ва балет оғоз бахшид, вазири фарҳанг муаллифи мусиқии намоишнома, композитори маъруфи тоҷик
тоҷик Шодравон Шӯҳрат Ашуровро пас аз маргаш бо ҷоизаи мусиқии касбӣ ба номи Борбард сарфароз гардонид. ҷоиза бо мукофоти пулӣ ба фарзандони бастакор тақдим карда шуд. бо ҳамин рӯҳияи тантанавӣ мавсими нави театрӣ шурӯъ гардид. аз тавлиди намоишномаи Зол ва Рудоба ҳанӯз як сол пур нашудааст. Нахустнамоиши балети Зол ва Рудоба, ки аввалин балети тоҷикӣ аст, моҳи ноябри соли 2016 ба ифтихори 25-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида буд. ин спектакл чун падидаи нодири фарҳангӣ қалби ҳазорон мухлиси санъати балетро тасхир намуд. бисёр нақшҳо дар пеш ҳастанд ва пеш аз ҳама мо бо мехоҳем ки балети нави аз сайфи фавораи Бахчисарайро монем барои саҳна, барои тамошобинони театр ва инчунин оперетаи Муши Парон дар саҳна монданӣ ҳастем. мо аз сари нав мехоҳем операи барҷастаи Шодравон, композитори маъруфи тоҷик Талабхоҷа Сатторовро, Рустам ва Соҳробро рӯи саҳна монем, аз нав зинда кунем ва инчунин операи Княз Игор онро зинда карданем ва ба пешкаши тамошобинон гардонданӣ ҳастем. муҳаммад Азимзода бо шарики худ Фарангиз Қосимова нақшҳои асосии ин намоишнома Зол ва Рудобаро меофаранд. ин либоси қаҳрамонони спектаклро 4-5 маротиба мешавад ки ба бар мекунанд. яъне ин нақш барояшон бегона нест. ҳамин аст ки аз иҷрои нақшҳои марказӣ ин навбат низ ба хубӣ баромаданд. балетместр тайягари балети Зол ва Рудоба, лауреати озмунҳои байналмилалӣ Мария Левитская мегӯяд дар мавсими нави театрӣ нақшаҳои зиёд доранду спектаклҳои навро ба саҳна хоҳанд гузошт. ин мавсим хеле сермаҳсул хоҳад буд, чунки давоми ним соли оянда мо ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе намоишномаҳои гуногунро пешкаши тамошобинон мекунем. барои мо ин давра ҳамчун марафони спектаклҳо хоҳад буд, зеро талабот ба намоишномаҳои мо зиёд аст ва мо мехоҳем ба тамошобинон тамоми ҳунару маҳорати худро нишон диҳем. аз ин рӯ дар мавсими нав мо ҳамаи тамошобинонро ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе интизорем. маълум мешавад ки азму талоши аҳли ҳунари театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ дар мавсими навбатӣ зиёд аст ва ҳар ҳафта дар саҳнаи он намоишномаҳои гуногун манзури тамошобинон карда хоҳад шуд. бархурди муҳоҷирон бо кормандони мақомоти интизомӣ дар ҷумҳурии демократии Конго боиси марги бештар аз 30 нафар гардид. созмони милали муттаҳид аз баъзи риояи ҳуқуқи инсон дар ин кишвари африқоӣ изҳори нигаронӣ шадид мекунад. ҷопонро тӯфони нави баҳрӣ фаро гирифт. ин навбат тӯфони Талим қисмати марказии ин кишварро фаро гирифтааст.